از فرزند نبینی که بعد بالای زنی مردک میایم تریمینی از پدنالت اول فرزندی ما اپا بگو که کی گفت تری خانه بیو ترکی امیره هستم. салому дуруд бар якоякатон бародарон ва хоҳарони гироми қадр. хостам дар бораи ин гуна наворҳо каме гап занам, чун медонам ки 80% тоҷиқ талабгори ин гуна видеоҳо аст. дӯсти азиз, бародари ҷониам, сабаб чист ки ту ин гуна наворҳоро тамошо мекунӣ? охир ягон фоидае ба ту меоварад? Не, ягон фоидае надорад. пас бародар, ин гуна наворҳоро вақте дар ютуб мебинӣ, ба онҳо дар таги онҳо жалб нависагӣ аст. жалб кун то ин гуна видеоҳо аз ютуб далид шавад. чун агар мо дар ютуб ба ҷои поист даромада тоҷик занем, ин гуна видеоҳо мебароянд. ин гуна видеоҳое ки миллион просмотр доранд, яъне рақси тоҷикӣ, рақси куни тоҷикӣ, фоҳишаҳои тоҷик ва дигар видеои фасқу фосиқи тоҷикӣ мебарояд. бас аст дӯстон, охир то кай ин гуна шармандагӣ, то кай ин гуна пастӣ? бисёр аз тоҷикон аст ки барои шумо кӯшиш мекунанд, барои шумо меҳнат мекунанд, шумо онҳоро қадр намедиҳед. яъне чӣ гуна инсон будан, чӣ гуна намуна будан, чӣ гуна бизнес оғоз кардан гап мезананд, аммо шумо чӣ гуна гӯям, аҳамият ҳам намедиҳед, тамошо ҳам намекунед. аммо вақте ин гуна видео баромад, дар як рӯз 1 миллион просмотр мешавад. охир бас аст дӯстон, ай бас. биё ақле ки худованд ба мо додааст, каме каме бошад ҳам истифода барем, бисёр хуб мешавад. аз ин рӯз пас илтимос мекунам аз шумо, дар ин гуна таги видеоҳо жалбро кунед то далид шавад, чун аз 7 сола 8 сола пеш чунин видеоҳо вуҷуд дорад. охир як бор поиск кунед ку дар поиски страничкаи ютуб тоҷик нависта поиск кунед, чӣ мебарояд? аллоҳи меҳрабон ҳар яки моро ҳидоят кунад. боқӣ дар паноҳи аллоҳи меҳрабон бошед.